дӯстон, блогерон ва ҳамаи он нафароне ки ин лаҳза дар блоги ман ҳастанд, салом алайкум. Умедворам хуб ҳастед. Бароятон рӯзи хуши бобарор таманно дорам. имрӯз хостам хӯроки парҳезии борщ тайёр кунам. Борщро ҳар кас пухта наметавонад ва инро шумо медонед, яъне ки борщ бояд камакак туршак биёяд, камакак дигар хел биёяд. Акнун мо ба тайёр кардани борщ, яъне ман профессионал шудагӣ худамро таъриф намекунам, мебинед, сар мекунем. Бо мо бошед то ба охир роликро тамошо кунед лутфан. дӯстои азизи ман, барои тайёр кардани борщ ба мо чӣ лозим аст? Карам, ҳатман лаблабӯи сурх. Дар ин олмон ман ин тайёрашро гирифтам, яъне атварной аст, аллакай. Лаблабӯи сурх дошта бошед, аввал ҷӯшонед, аз ёдатон набароред. Дидеда? Баъзеҳо ноҷӯшонда ҳам мекунанд, фарқ надорад. Аслан ман ба ҷӯшондагӣ ҳозир сару кор дорам, баъзе вақт беҷӯшондагӣ. Яъне лаблабӯи сурх ҳатман як дона бояд дошта бошед. Помидор, агар набошад томат, сабзӣ ҳатман пиёз, картошка, болгарский перец ва чеснок, яъне сирпиёз 2 зубчик бошад ё 1 зубчик ҳатман лозим аст. Баъд вақте ки сар мекунед, аввал карамро ҳозир реза мекунем, сипас аз тёрка, яъне аз туртарушак сабзиро мегузаронем. Метавонед картошкаро ҳам гузаронед, вале имрӯз ман кубик майда мекунам, вале сабзиро ҳатман аз тёрка гузаронед. Болгарский перецро майда кунед, пиёзро майда кунед ва ҳатман лаблабуро аз тёрка мегузаронед, хоҳ атварной бошад, хоҳ ҳамихе. Ва дар як косаи алоҳида мерезем, оби ҷӯш мемонем. Оби ҷӯши мо то ин вақт ҷӯшида истад. Нигоҳ кунед. дӯстои азиз, мо карамро майда кардем, картошкаро майда кардем ба шакли кубик, помидор, сабзиро аз тёрка гузарондем, тавре дида истодаед. болгариро аз ҳама охир майда мекунем ва пеш аз ҳама мо свёкларо аз тёрка гузарондем, чеснокро майда кардем. уксус дар кор аст ё лимон. ман ҳозир уксусро истифода мебарам. чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. ҳамин свёкларо мо дар ин ҷо мерезем. хуб аҳамиятиет. вақте ки рехтед, нигоҳ кунед. нимашро барои дар вақти пухтан, нимаш барои дар 5 дақиқаи хӯрок мондан андохтан. нигоҳ кунед, мо мондем, чеснокҳоро андохтем, аз ёдатон набароред. ва уксусро дар ҳаҷми, нигоҳ кунед, уксус мерезем. камакак шуд, ним қошуқча, як қошуқча вобаста. хоҳед лимон андозед. акнун чӣ кор мекунед? оби ҷӯш, яъне нав ҷӯшидагиро дар ин мерезед. нигоҳ кунед. ҳатман дар ёдатон гиред. дар як косаи алоҳида свёкларо нимашро меандозед, чеснок меандозед, уксус меандозед ё лимон ва мемонед даҳанашро пӯшида то охири борщ тайёр шудан. пеш аз борщро кашидан 5 дақиқа пеш меандозед. акнун сар мекунем. аввал свёкларо бо пиёзу помидор мо дар як камакак равған дар дег бирён мекунем. дӯстои азизи мо, чун ин хӯрок парҳезӣ мебошад, ба миқдори хеле кам равған меандозем. нигоҳ кунед, аз ин зиёд не. ҳатто метавонед равғанро ҳам наандозед, вале камакак барои маззааш. тамом. нигоҳ кунед, чӣ қадар равғани мо кам аст. ҳатто як ним қошуқча ба зур мебарояд. ҳозир дар ин равған аввал свёкла, баъд пиёз, баъд помидор. аз ёдатон набароред. бирён мекунем. аввал свёкларо меандозем. аввал свёкларо ва бирён мекунем. камакак як 3 дақиқа. баъд пиёзу помидорро. акнун пиёз, помидор, картошкаро меандозем. як луқ ҳеҷ гап надорад. барои он ки равғани мо камтар аст, бояд тез андохта 3 дақиқаи мо зир бонем. азиз, мо капустаи майда кардамонро меандозему мезирбонем, яъне ки борщи худро
ҳамеша бо карам мекунем ки ба ҳамин хотир акнун албатти карам мезирбонем. азиз, акнун сабзиро меандозем ва бозам мекобем. агар дегатон калонтар бошад ва хубтар аст. деги ман бачон калонтар аст. акнун албатти болгариро меандозем дӯстони азиз ва хуб мезирбонем ягон 4 дақиқаи дигар. дӯстони азиз, акнун оби хӯрокро меандозем. обашро боз об меандозем. яъне барои бош ҳатман лаврови лист андозед. бе лаврови лист бош бемаза аст. акнун намак, мурч, зира, агар кабудӣ дошта бошед кабудӣ меандозед. бо мо бошед. акнун навбати намак, тавре гуфтем, мурч ва кабудӣ. ман каме кабудӣ ёфтам дар яхдони, ман меҳмон ҳастам дар хонаи хоҳарам аз яхдон ва инро ҳозир меандозем. дӯстои азиз, бо мо бошед. мо кабудӣ, намак, мурч андохтем, хоҳед зира. акнун ин борши мо дар алови паст меҷӯшад. азиз, борши мо 5 дақиқа истод. баъди сиёклар андохтан тайёр шуд. каме кабудӣ андохтам. ин мувофиқи таври шумо аст. акнун боршро мекашем. дӯстои азизи мо, борши мо тайёр шуд. инро бо сухан тасвир карда намешавад. агар чакаи тоҷикӣ мебуд бо зур мешуд. мо ба сметана мехӯрем. борши бисёр ҳам бамаза. як бор агар аз рӯи рецепти ман гуфтагӣ кунед, пушаймон намешавед. маззааш хеле бомазза аст. метавонед бо лимон хӯред. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.